Родной, геморрой он дард мекунад нами пешони, брат. Подожди, геморрой не гаймари. Охи, I'm sorry, oh my god, брат, I'm sorry. Гаймаритм дард мекунад нами мерам пешку дард мекунад саҷда даша хов нафаскашӣ минам хали тангай, брат, намедонам чӯ. Аста ягомами давом. Точно гаймари чидаги. Признакош амия? Бале. Яке нишонои гаймари пешони дар мекунад, ай нафаскашид қинай, як бӯи неприятни мебурӯяд, гӯшот ғриб мезанад. Ин ҳама ғриб шам аста, ғриб ҳам хали маҳкам мешавад. Кадоме ки гаймарӣ дора, брати амаи сёстри, бихезем биёин айноми ма бо братанмон скидка мекунад иншааллоҳ, бо ҷойнамоза туҳфа мекунад аҷоноб. Хали вақти мисоли чени кардан чит кардан ягон дард пайдо мекунад. Ягон на шприц на укол ягон чи нест, фақат ба дорои гӯҳӣ. Дорура мезани худаш мебурора мана. Гап надорум. Реально. Уже сос шид нимош ба як гап задан. Радноҷоно описанияда номерои телефон ҳамаша мемонам. Бихезем биёин, саломатӣ дар ҷои аввал места. Алло нигаҳбони ҳама.